سر بردار سوال بکنم میگن که چه خیلی دستافکا شما روان میکنین با تاکسی یا که با دیگه چی برای که بسیار باردارا حاضر در این سیتواسیون هستن که اومدن نمیتونن مغازین یا که گرافیکی کارشون تو نمیگیره قطعی مغازه گرافیک کاری مغازین مو یا که همون باردارا از خونه برامدن میتونن مسئله دکمنت خطی و اینا مثلا نفرای این ویدیو اینا برای نفرای هست که در تریتوری روسیه قرار دارن و اینا مسکو دا یا که اوبلاست‌های مسکو دا که مثلا اینجا تاکسی خطی یا که کوریر خطی روان کردن ممکن است. Пример чия да назар дорам, ина мисол областра, город Видной, иҷа аста бо мисол тарафҳои Одинцово, из тарафи Люберцы, Митиши, Химки, ҳамин шаҳрҳое ки даргири атрофи Москва, Замкат мегӯянд ку ҳамин хеле шаҳрҳо ва бордоре ки дар дарини Москва мисол омадан наметавон ба магазин ё ки графики коримон туғ намегирад, ҳамон бордорда ин видео имина дахл дорад ва мо дар давоми видео имина шумо нишон медиҳем ки чиқаман ба доставка ки мошин қатӣ ё ки ба доставка курьер Яндекс телефон равон мекунем ва чӣ хел процессро мегзара ҳамаша дар давоми видео нишон медиҳем. ва худо хоҳад имрӯз доставкаи бордора худо мегирем мебарамаш ва атак ҳама видеода мисол дигар курьерро махтам намебарамаш ишдаи ҳақиқатан як бор шумо нишон медиҳем ки рахт чиқа мешавад. Бордора мо телефони Infinix заказ кардага я тариқа планшет заказ кардага ва худо хоҳад ҳамаи падакора масалан телефонҳои заказ кардаша қати падакор шози метиҳемаш туғри карда мемонемаш ва худо хоҳад падаркош дар дари ин шарико мегирем метиҳемаш бордорда ва бемалол чӣ хел фаъолият мекунад ҳамаша то охири видеоро мемонам ва чӣ хел вай одам фаъолият мекунад кадом процессорро мегзарад ҳамаша нишон метиҳам. Видеоро ба диққат гӯш кунед, дар видео лайк монед, дар канал обунааш намонед ва чӣ хел медонед ки падаркор воли мо дар давом дора рафтесай дар канал обунааш намонед барое ки гапи чапи зур аиз пасшида рафтан мегирад. یک چیز دیگر گفتم امتحان بارداره عزیز اگر که شما زکات کردن خواهید با دیل پر زکات کنید تو در خونتان بردن میرسید فقط یک چیز میگم پول تاکسیش حسابی شما میشه. مثلا شما مادن کنید تاکسی رو زکات میکنید خواهید تاکسی رو زکات کنید تلفن اپلات کرده ما میگیم شما در روان میکنید همش با گارانتی یک سال اینفورماسیون خاطر مثلا گارانتی خاطر запечатаний روان تو میگه اگر خواهید запечатаний так что видео رو تا آخر تماشا کنید ویدیو چطور ویدیو میشه. میخواد تاکسی می بیاد تاکسی رو میشنیم мерим короче такси мебиёд таксида телефонро метиҳем ёки доставщик мегира бо мошиниш мебара чиқар ки навигатор хати нишон медиҳад то ҳамо адреси шуморо бардар мози навигатор нишон десай ҷада навигатор хати зира мерем так навигатор нишон десай ки 20 минута мерасем худо хоҳад навигатор ям бардар хати мисол меҳерем и ба адреси ки мисол клинози мо додага ҳамо адрес хати то ҳамон ҷои дар кӯриша мерем мерасем худо хоҳад и дарш бо клиент айҷа занг мезананд ва ё бемалол ҳам доставкашон фаъолият мекунанд. Яндекс таксиҳо ҳастанд программаҳо мисол Яндекс доставкаҳо ҳастанд Яндекс таксиҳодан мисол хеле ситуатсияҳо мешавад телефонам метиҳиша мисол таксида мефаҳмонандаш мисол мо худмона мекора мекунем мисол таксида мефаҳмонем ки ҳамисаги бартам мо адреса یه خراشون قبل نستای Яндекс доставка Яндекс такси почти нарпашон ҳар шахран мисол ами боз ин ҷое ки мо рафтесем тарафи метропланет ая метропланет як 10 минута рах аст амрон ба 10 минута раҳай ва бордан мо худшон модан наметонем истай ҳамон ҷои корш анҷом дай ҷои зиндагиш анҷом дай ҳамон бордан мо заказ кардаем мисол як телефон заказ кардаем ҷада як телефон падаркаш чӣ буромадан ҷада рози یک تلفن زکات کرده بازارمون پدرکش کلانکا برآمده یا تلفن زکات کرده پدرکش کلانکا برآمده یا پلانشت دیگه زکات کرده پلانشت پدرکش ماشینکا برآمده باز خدا خواهد هم باردار دا همین پاسل کوش بودستم اتاق باید تعمیرم مسامت یا خب через تاکسی خودش روی میکردم ایسا گونه که من خواستم باش مدت تعمیر کانتنت کردن نشانتیم من خودی خودم قطعی همین تاکسی سجا رفتم شما که شما پروسس هم نشون میدم مثلا روز باردار میره و جا پروسس میکنه این مثلا تاکسی باید زنگ بزنم میتیه دادستم مودم این فهمی خیلی تمام گفت دوقت باردار پروژهش میکنه گارانتی تا هر یکش در درمی خودش میگم میشه گارانتی تا هر یک فون میگیرش شما هر یک پلانشت میگیرید در درش نشوندگی میشه میخواد و گارانتی تمام کنشنا میای مگادین ریال فون میاد چه میشه شما میتونید گارانتی تمامی پلانشتای همش نشوندگی اینجا
Ва что планшет, кадом планшета чанд сомонда харид хеле ҳамаш дар инҷо информатсиони подробни нависондагиай. Адресҳои мо, масалан номерои телефони авиакассаи мо ҳамаш дар инҷо нависондагиай, имзои продавец. Бардор нигоҳ кунем вақте мо таксиро заказ мекунем ва ҳаминҷада мисол мо ба программа иҷо дида местем ки мисол бозиам такси куҷо растагай, дар куҷо чико каста, чанд минут пас мераса. Ҳамаша мисол через телефон мо иҷо дидан мо мумкинай. Хитом мисол сатфоизира медонем албатта. Ва дар ҳамон комментарияшам номерои одами получатера менависем мемонем ва номерошам бо отдельно бо навистан дасти таксиста метем. Таксист вақте ки мераса иншоаллоҳ зангш мезана зарани, аммо курьер зангш мезана зарани ва телефон на дасти получател метиҳад. Худохоҳи на чиқар ки десен қариб ки мондаем 8 минут 10 минут пас такси дар ҷош мераса. Мисол мо ҳаминҷа ҳамаша нишон даҳем дар процессори получат кардани модам. Иншоаллоҳ боз бо дар давоми видео тамошо кунед. Чиқар получат кардагиша ҳамаша дидантон мумкин аст. Адреси такси мебиёд ва ҳаминҷа ки омад мисол адреси ҳам бардод ҷои аспа чиай Илья собака ҷои асп аст суратҳои аспо ҳаминҷа мебиёд такси ва зарани занг мезанад шумода ҳамон касе ки мисол заказ мекунад и шумо мегиред ҳамон паспортотро получат мекунед мегиред дар дастатон. Всё. Дар ҷои аспо кор мекардай. Айна ҳозир моша мо ҷои ҳамо омадаем. Ина ҳозир моша дута пакет овардем якам бура хижа даст соқ саломат месупуримш. Баъд дальши мерем. Дохоем брат худаш дар инҷа да. Ассалому алайкум. Чиқар брат? Яънистон аст корумро хуб. Ин ҷои хел аҷои аспозӣ буда ку мардум хуша тамошо мегиранд худо хоҳад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Салом модарҷон, падарҷон барои шумо хайр. Ина гап нест, ин паспортҳои заказ кардагид брат ҳар ду. Мо такси хай заказ кардем, ина овардемш. Бохтун бе як бор худам бурам. Якавро бачаҳоро нишон медем ки ба такси хе равон мекунем. Ҷои аспойлам фуротун тамошо. Ҷои аспоз хайша. Инҷа аспо ҳозир ҳастан, а? Кор кеса. Не чихай бачаҳои тоҷик инҷа коргарошамаш. Не, амашон мусома хитоқаем. Ята тоҷик будан. Так шо, ин қадар ҷои асп калон да тагем брат дан да таги дастами. И ҳозир кор метунам. Ва. Баше зур ку. Ин харид дастафкаш овардем ҳозир хай проверка карда мегираш иншоаллоҳ. Баъд бо дальш мо мегардем мерем худо хоҳад. Так, ина планшетча запечатания хай ҳозир мекушоимш по-любому. Планшетам мекушоим. Что ки запечатания бухай худаш бибарда пеш шумо мекушем ки что ки дар реальнай. И мошинкаи падаркаи бирдагид брат. Ам мошинкаи падаркаш. И барои планшет буд. Амо. И гарантин талоншай барои планшет. Ана инҷа шо бошад пакет дигаи бошад телефон. Да, и колонкаи бирдагиш, колонкаи падарка инҷа дига туй мегири заказ брат. Ана бошад телефонот брат, телефони Infinix Hot CI тагид. Телефони оригинал. ҳамаш дар инҷа брат мекушоем шо ки ба худат мекуниша проверка. Не, худам мекунишам мақсад. И англиси ёзиям. Я, ҳуки не рӯз видео пафт мекун, чихе русӣ каданша дадри канала метон ки бемаҳол тамошош кинем. Агу ма актан пачка бирам бутун шумо. Демеша бо падарка нав рафтагиш нақсара иншоаллоҳ. Гап неста брат. Фромуш кам гуку сумка дорем, надорем. Ҳовина короче овардем, паспортҳоро расондем, телефонҳоро. Ака ҳар як паспортка махел рафта наметонам, аммо такси хати равон мекунем. Такси свободно мераса. Ҳами шумо да яч мегӯем бардорам уфтеса ки мара чанд бор фрейб кардагиан, ҳами хеле равон кардагӣ нестам. Як чиро ба инобат бигирен. Агар ки рақамҳои телефоне ки мисол ҳаст дар рӯи экран. Мисол ҳамин номерое ки ман худам гап мезанам 915 338 71 35 ёки номерои телефони 925 0371 0388 ёки 030199 номерои ки магазини ман мисол ман рекламаш мекунам. Агар ҳамин рақамҳо шумо хати алоқа буроянд, ҳамин бачаҳое ки командаи ман кор мекунанд, ҳамин алоқатон буроянд, бемаҳол заказ кардан гирем ба дили пул любой вақт ҷавобш мегӯм. Чанд бор фирёд кардагиам хеле равон мекунам. 2 бор. 2 бор, а? Наёварданд, а? Так шунем бачаҳо иншоаллоҳ ина бордар мо ина ба дили пул овардем расондемшон брат. Гап нестай. Ина ҳозир худо хоҳад мешинем ки мерем ина бо. Гап нест брат. Барори кор. Худак таътиёт ки саломат боши брат. Гап нест худак таътиёт ки. Ак ҷои ватани? Гап нест боши худак таътиёт ки. Хуб дӯстон, ина чӣ хеле ки диден. Видео тамом шуд. Чиқар бурда расондам ҳам процессаш шумо нишон додам. Агар ки шумо заказ кардан хоҳед, рақамҳо дар рӯи экран бемаҳол заказ кардан гиред. Агар омадан хоҳед, адресои мо шаҳри Москва, метро Буторская, торговый центр Зеленый. Ва ҳозир адресҳоро дохили видео мемонам, чиқар дар омадан то магазина.
бемалол омоданатон мумкин аст. Магазини Реалфон ҳама вақт дар хизмати шумо. Раҳмати калон барои видеоро тамошо кардагитон. Саломат бошед.